соли ҷорӣ майдони кишти зироатҳои кишоварзӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров масоҳати 20 000 гектарро ташкил медиҳад. бахусус дар ҷамоатҳои деҳоти Зарзамин ва Хистиварз соли ҷорӣ дар майдони 200 гектар танҳо помидор кишт карда шудааст. таври мушоҳидаҳо нишон медиҳад, айни замон ҳосили помидор дар ин заминҳо хело хуб мебошад. деҳқонон ҳамарӯза маҳсулоти заминҳои худро ҷамъоварӣ намуда дар бозорҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, бозорҳои шаҳри Душанбе ва инчунин бозорҳои сарироҳӣ ба фурӯш мебароранд. ба таъкиди деҳқонон аз ҳар як бех ниҳоли помидор метавон 6-7 килограмм ҳосили хушсифат ба даст овард. хело ширин аст. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар самти кишту парвариши помидор дар замини кушод таҷрибаи кишоварзони деҳоти Зарзамин ва Хистиварз намунаи ибрат аст. соли ҷорӣ дар ин ду деҳоти ноҳия дар масоҳати зиёда аз 200 гектар кишту парвариши помидор бароҳ монда шуд, ки имрӯзҳо хоҷагидорон ба ҷамъоварии он машғул мебошанд. дар ҷамоати Замзарин дар соли 2025 ба майдони 180 гектар кишти помидор гузаронда шуда, айни ҳол ҳосили помидор пухта расидааст. айни ҳол ҷамъовари ҳосили помидор, зардолу, ғалладонагӣ, гандум идома дорад. мардуми Зарзамин асосан ба деҳқонӣ машғул шуда зиндагии худро ба пеш мебаранд. оқилонаву мақсаднок истифода бурдани замин, рӯёндани ҳосили фаровон ва ба ин васила саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои меҳварии ҳукумати мамлакат ба шумор меравад. тавре маълум гардид, кишоварзон бо назардошти ҳадафҳои олӣ дар як замин парвариши ду намуди зироат, помидор ва ҷувори маккаро баробар бароҳ мондаанд. баъди ҷамъоварии помидор дар дохили қатори зироати ҷувори макка, карам ва турбу шалғам кишт карда мешавад. яъне дар давоми сол деҳқонон аз як замин 4 ҳосил ҷамъоварӣ менамоянд. мо имсол кишти зироати кишоварзии помидорро ба роҳ мондем. ҳама рӯза то 100 килограмм ҳосил ҷамъоварӣ намуда ба фурӯш мебарорем. ҳосил хуб аст. баъди ҷамъоварии помидор дигар намуди зироати кишоварзӣ кишт менамоем. помидору бодиринг, боимҷону қаламфур, сабзию картошка, сирпиёз, зардолу ва дигар намуди сабзавоту меваҷот маҳсули заҳмати деҳқонон аст, ки имрӯзҳо дар бозорҳои вилояти Суғд ба фурӯш гузошта шудааст. мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки дар шафади роҳҳо нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ бештар ба назар мерасад. деҳқонон маҳсулоти истеҳсол намударо дар бозорҳои сарироҳӣ ба таври фаровон ва бо нархҳои дастрас ба фурӯш гузоштаанд. мо ҳозир 20 сотиқ ба помидор шинондагӣ аз ҳар яки бехи помидор 4 килограмме ҳосил мегирем. инчунин боғи зардолӣ дорем. зардолияҳои чинда сортиша ҷудо када ҳамаша басар када буғба монда баргакка досем. ҳосили зардолӣ имсол ба расоям хуб аст. аз ҳамин ҳисоби деҳқони мо зиндагимоя пешба мебарем. маврид ба таъкид аст, ки деҳқонони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз таъминкунандагони асосии бозорҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои дигари мамлакат бо маҳсулоти кишоварзӣ ба ҳисоб мераванд. имсол кишоварзони ноҳия кишту парвариши ғалладонагӣ, пахта, шолӣ, сабзавот ва полезиро васеъ бароҳ монда бо таваҷҷӯҳ ба таъкидҳои доимии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки замин бояд самараноку оқилона истифода шавад, барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ пайваста заҳмат мекашанд. айни замон кишоварзон ба ҷамъоварии сабзӣ, картошка, пиёз, помидору бодиринг, зардолу, шафтолу, олу ва олуча машғул ҳастанд. айни ҳол дар ҷамоати унҷи калхози Саидхоҷа Инохоҷаев ҷамъоварии маҳсулоти сабзӣ, картошка, помидор, меваҳо идома дорад. соли ҷорӣ кишти сабзӣ дар ҷамоати мо 60 гектар ба нақш гирифта будем. аз он ҷумла картошка 60 гектар, помидор 50 гектар ва дигар намуд зироатҳои кишоварзӣ. тавре мебинед ҳосил дар саҳро хеле хуб аст. деҳқонон ҷамъоварӣ карда ба бозорҳои вилоят дастрас карданд. истифодаи дурусти замин, кишту парвариши зироати гуногуни кишоварзӣ ва бунёди боғу тогзори замонавӣ имкон додааст, ки бозори истеъмолӣ таъмин, нархҳо танзим ва сатҳу сифати зиндагонии деҳқонон ба маротиб баланд гардад. суали Шарифзода, Алишер Қодирӣ, Музаффар Собиров, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ахбор.